салом алейкум бародарони азиз. дар ҳамин ҷое ки мо шумо дар нишон доданем, дар ҳамин ҷа симкартаҳое ҳастае ки 500 минут дар Тисел, Тоҷикистон. Ина билайн ҳастае, симкартаҳои билайн чихе ки симкартаи дестен шумо. Ина симкартаҳои билайне ҳастае ки 500 минут Тоҷикистон ҳар моҳ бепулай. Яъне метавонем ба Тисел, Тоҷикистон 500 минутӣ гап занем дар як моҳ. ҳамагӣ 450 меспорен, 420 ша мегира, 30 рублш мемонад дар телефонтон. Дар плюси 500 минут интернет шумо безлимит неай. Ана 500 минут тамоми Россия дар любой оператор бепулай. Адреси иҷа рӯ парои гостиницаи Ханой, пушти Дековоз. Бародармон номерои телефонаш ҳастай. маълумоти пурратар метавонед ба номерҳо занг занед, пурсен адресша. иншоалло ки бо дигар намуди аксессуарҳо ҳам дора. яки симкарта, главне барои симкартаҳош метавонед инаин пеши бародар рафта симкартаҳои беҳтаринро аз ин бародар гирем. Зафарҷон, номаш Зафар аст, номери телефонша иншоалло мемонем дар болои ҳастаҷоти видео. зангш бизанен, пурсен дар куҷоя кадом ки бо нафтар хубтар агар надонед зангш бизанен. шояд ки бо даставкаам куна ягон чи дар кор бошанд. ина Ханой, рӯ парои Ханой, ин ҳамиҷа пушти Дековозда. худо нигаҳбонтон боша бародаро. то боздид.